айни замон дар ҷомеаи муосири интернет тренди калон гузарондани конкурсҳо шудааст. Яке аз инҳо гивҳо мебошад. Givi smoothie. Givi Cadillac. Givi man. Givi mo. Givi man. Mo give after. Givi mo sar mesham. Givi нами 99 سطح گیوی ما اینک دیوی در انتظاری من سر شد. پولی به درد میان بردار. А 1 кило сев сар карда, то iPhone XR дар корпуси iPhone 15 ва ҳатто спорткарора дар розыгриш мемонад. Аз нигоҳи аввал ҳама чиз осон ва хулай ба назар мерасад. Блогерҳо соҳиби подписчик мешаванд, подписчикҳо бошад соҳиби туҳфаҳо. Лек дар асл ҳама чиз ин тавр нест. Имрӯз ман ба шумо мегӯям барои чӣ гивҳо дар Instagram як қаллобӣ ва фиребгарӣ мебошад. Барои чӣ баъд аз гузарондани гивҳо блогерон ба худшон мошинои нав мехаранд, дигарон бошад бепул мемонанд. بیایم ба шумо сода карда фаҳмонам ки гивҳо чӣ хел мегзаранд. Блогерҳо ба подписчикои худшон эълон мекунанд ки онҳо метавонанд соҳиби туҳфа шаванд. Чӣ гуна туҳфа? Ира худи блогер интихоб мекунад. Чӣ қадаре ки туҳфаҳо ҷолибтар, қиматтар бошанд, ҳамон қадар аудитория зиёду фаъол мешавад. Условияи гивҳо тақрибан як хеланд. Шумо бояд дар худи блогер подписатсия кардаги бошед ва дар нафароне ки ӯ подписатсия кардагиаст. Инчунин дар баъзе ҳолатҳо блогерҳо даъват мекунанд ки ва ёра шумо историяи хитонда монед ва дар аккаунтҳои спонсорҳо даромада лайку коммент кунед. Аммо ин қисми муҳими гивгузаронӣ нест. Дар инҷа мо примерно фаҳмидем ки гивҳо чӣ хел мегзаранд. Давом метем. Чӣ хел ҳамаи одамо дар ҷои подпискаҳои блогерҳо пайдо мешаванд, яъне спонсорҳо. Ин осона ва ё ба пул мехаранд ҷошона. Чӣ қадар пул? Ман аз якчанд блогери машҳур пурсидам ва ман дар ҳайрат мондум. ира камтар дертар мегӯм. Дар баъзе ҳолатҳо мешавад мушоҳида карда ки блогерҳо ҳам дар гивҳо иштирок мекунанд. Дар ин ҳолат обмен аудитория мешавад, яъне взаимная реклама. Ами спонсорҳо киҳоанд? Любой намуд одам ҳаст. хулиганои поколения Pepsi, инстачикоҳо, арӯсои Дубай, интернет-магазинҳо ва ҳатто одамое ки гив мегзаронанд. Ассалому алайкум бародарҷонон. Судак хубакин иншаллоҳ ин видеои сати гивай ғолиба случайно интихоб мекунанд. Муҳим ту дар спонсорҳо обуна шуда бошӣ. Агар ҳами гивҳо 100% ростқавлона ва приздора честно дар победителҳо битанд, шумо чанд фоиз шанс доред ки ҳами туҳфаҳоро бибаред? Бо мушоҳидаҳои худ ман фаҳмидам ки аз 100 000 одам боло дар гивҳо иштирок мекунанд. Албатта агар призо чанд қадаре ки қиматтар бошанд, ҳамон қадар одам зиёд мешавад, то 500 000 одам. як чиро фаромӯш накунем ки ин одамое ҳастанд ки просто мехоҳанд ягон кор накарда соҳиби приз шаванд. хулоса имконияти бурд кардани шумо 5% мешавад ай 500 000 одам. як мисол меорам. вақте шумо дар футбол ставка хоб мекунед, агар коэффициент 2/2 бошад, имконияти бурди шумо 50 ба 50 мешавад, яъне шанси бурд кардани шумо 50% мешавад. ё ин ки лотареяда уҷадам шанси бурдкунии шумо примерно 5-10% мешавад. одамое ки иштирокчии гив мешаванд, ягон чиз аз даст наметан. ба ки ҷада минузда мера? нахоҳамаш 100% боша. подписчико пул надода буданд. блогерам пули нормални кор мекунанд. спонсорҳо чӣ? вақте ваё спонсор мешаванд, рӯзи якум 10-20 ҳазор одам сразу да ваё подписатсия мекунанд ва росту зиёд шудан мегирад. ҳатто ай гарантияе ки блогер додагӣ буд мегзарад. спонсорҳо дамаш мегиранд. Ма я одам якум ҳастам намини ти ман қадар подписчик дорум, қадар аудитория дорум. Ман худ шурӯъ нигоҳ мекунам, фасон мекунам, мехӯрам, мегардам. баъд спонсориам қимат набуд 3000 сомонак. 3000 оли дертар мефаҳмем барои чи 3000. чанд қапас ба мефаҳмам ки чӣ хеле ки ами подписчико кам шудастиянд. лайк коммент умуман нест. подписчико вроде ҳастанд, лайк коммент вообще нест. дар ҳар аккаунти спонсор ҳар гуна мешавад. 1% одамо мемонанд. барои ҷалб кардани подписчикои нав, агар худ ҳафт кунӣ ва ё намемонанд, ҳамаш подписатсия мекунанд. барои чӣ хел мешавад? якум, ҳамаи ҳамин одамо барои як чиз дат подписатсия кардагианд, барои призе ки шанси бурдкуниш ранги лотоспортай.
Даем, ман шумода 100% гарантия метам ки ҳамаи ҳами одамо аккаунти шуморо намебинанд. хайна шумо барои бридани мошин шумо 100 одам зиёда подписатсия мекунед. Да шумо як моҳ вақт дар кора ки ҳар яктаи ура дуромада тамошо кунед, лайк монед, бишиносен ҳамо одама. ҳамин кора мекарден шумо. барои да гиф иштирокчӣ шудан ба аккаунти спонсоро дуромадан муҳим нест. барои он ки да Instagram вақти шумо ҷои спонсоро медоред подписатсия кунед, як кнопкачаи кабутай тамом меҷихед, шумо иштирокчӣ гиф шуден. аккаунти шуморо просто ҳуй намекунанд ва публикатсияҳои шуморо метавонанд набинанд, барои он ки лентаи ваё пурри нимхали одамоае. барои ҳамин гапҳои аудиторияи зинда ҳамаша ай Тоҷикистон фаъол наметавонад 100% рост бошад. چی گپ داره شما؟ چخیلی بلوگرین؟ چخیلی اساسیاسیای؟ کجا رفتین شما؟ агар ту фикр мекунӣ ки одамо да гив подписатсия мекунанд мемонанд, ту хато мекунӣ. ва ё ая одам подписатсия намекунанд, ӯ одаме ки гива мегзаронад, барое ки боварӣ дорад ки да гиви оянда ягон чиз мебарад. вақте ки ман дар бораи ин мавзӯъ маълумот ҷамъ кардам, мушоҳида кардам ки одамое ки отзыв мондагианд баъди спонсор шуданд да гивои блогерои рус чӣ хел пули зиёд бефоида сарф кардан, қарздор шудан, ҳатто аккаунтошон айбудагиш монд. иҷа як чизи дига ҳам ҳаст. алгоритмои Instagram ҳама чиро ҷазир мекунад. дар як секунд вақте ғолиба муайян мекунад, ай шумо 20,000 зиёд одам сразу подписатсия мекунад. ҷалбкунии да вақти гивгузаронӣ ёрдам намекунад. вақте Instagram фикр мекунад ки ай шумо иқадар одам подписатсия кард, сразу раз норозигӣ кардан ай шумо подписатсия кардан, Instagram шуморо ай ҳама рекомендатсион мегирад, хэштегои шумо кор намекунад. ҳатто вақте шуморо дар Instagram мекованд, аккаунти шуморо ёфта намешавад. шумо метавонед дар YouTube отзывои одамое ки дар гив иштирок кардан, баъдан аккаунтҳои худшонро удалит кардан тамошо кунед. ин ҳамаша тасдиқ мекунад. ман якчанд блогери машҳур ки шумо ҳамаи ваёра мешиносед, нархи спонсория пурсидам ва ман дар ҳайрат мондам. ҷонон, нархи спонсорӣ 500 сомон, переход 20,000, призо 7 айфони 15. биёин ҳисоб мекунем чанд сомон призо мешаванд ва худи блогер чанд сомон кор мекунад. 500 сомона ба 100 спонсор зарб мезанем, 50,000 сомон. 7 айфони 15, нархи миёнаш 12,000, зарби 7, 84,000 сомон. иҷада шумо савол метем, пули спонсорро 50,000 шид, а пули призо боша 84,000. барои чӣ хе мешава? блогер минус дарав? Не, минус да намерава. ҳозир ҳамаша мефаҳмед. Тара ва Нек 3,000 сомон, переход подписчик 50,000, призо Mercedes C-класс ва 15 айфони 11. Набор спонсори 15 айфон ва мошинчаи C-класс 3,000 сомон аз зарби 100 спонсор мекунем, 300,000 сомон. Mercedes C-класс 150,000 нархи миёнаш. нархи миёнаи айфоно 3,000, 3,500 сомон. айфоно 45,000 сомон. 100,000 сомон блогеро кор карданд. иҷада ҳамаш 100% туғри бромад. ва ай ҳама гиви арзон Лерик 250 сомон, переход 7-15,000, призош 3 нафар 1000 сомонӣ, шоҳ якта айфон 15 Pro Max, як нафар дига 5,000 сомонӣ. 250ро ба 90 зарб мезанем, 22,500 сомон. минус 5,000 сомон як нафарда, 9,000 дига 3 нафари минус. айфон 15 Pro Max нархи миёнаш 14,000 сомон, минус 5,000 сомон. минус дарафкуи бародармон. медонед барои чӣ ҳисобот туғри нагирифтанд? айфоношон камтарак айфон нестанд. кофта ма фаҳмидам ки ин айфонои иё iPhone XR дар корпусои iPhone 14 ва 15 будай. Сета 14 Pro, XR дар панели 14 Pro. нархои ин айфоно 2,500 сомон аст. бо агар бисёртар гирӣ оптом ба фикрам арзонтар метаванд. ака биёин ҳамаша ҷобаҷо мекунем. ҷонон 7 iPhone 15 охи iPhone XR 2,000 сомон зарби 7, 14,000 сомон. 50,000 сомона минус 14,000 сомон, 36,000 сомон. ҷонон аи гивуш 36,000 сомон фоида мебинам. Тара ва Нек хай иҷада ранге ки ҳамаш сада. ва Лерик якта iPhone 15 Pro Max нева, якта XR 2,000 сомон, секазда 3,000 минус 9,000 сомон ва 5,000 сомон як нафарда 16,000 сомон мешавад. 16,000 сомон минуси 22,500 сомон, 6,500 сомон. 6,500 сомон Лерик фоида мебина ай гивуш. қариб ба ёд мебурардам.
я чизи муҳими дига, ҳамин вақте блогерон меган 100% гарантия метем ки 30-40 ҳазор ровно переход мешава подписчик. Гарантия подписчик мо ай 15000 то 30000 живой аудитория тоҷик. переход подписчик мо ай 50000 боло. ма да я самнене калон меоям. мумкин баъзе шумо дида бошед дар инстаграм ҳаст одамое ки накрутка мекунанд ба пул ва ҳамин одамора худи ҳамин блогерое ки гив мегзаронанд реклама мекунанд. Бачако 1000 та подписчик 7 сомон, 1000 подписчик 7 сомон, 10000 подписчик 70 сомон. Кадомида дар кор бошед на будро бинавис ша. нафарое ки мехоҳанд дахчон подписчик накрутка кунанд, накрутка 10 кик 70 сомонида муроҷиат кунед. худаш 3 миллион подписчик дорад. бихоҳед ҳам хетедам миллион подписчик накрутка мекунед. ба шарте ки подписчик бихаред. будро муроҷиат кун. яъне ҳамиё ҳамкорӣ доранд. аки и блогеро қатъи и накрутказано ҳамкорӣ доранд, ин маънои ӯро дорад ки блогеро накрутка мекунанд вақти гивда. ман ира 100% таздиқ карда наметонам, барои он ки ман далел надорам. ҳамин накрутка худаш чи айб? ҳастанд сайтҳо, программаҳо ки накрутка мекунанд шумода, яъне подписчикотона, лайкотона, комментариотона баланд мекунанд ба пул. ягон ҷои махфигарӣ надорад. дар Google метавонед шумо бинависед накрутка подписчиков. якум ссилкада метавонед будроед ба пул подписчикотона, лайкотона зиёд кунед. чихали одамо подписатсияу лайк мекунанд ва ё одаманд. я намуд кор ҳаст дар интернет ки шумо дар пул метан, шумо аккаунт соз мекунед, ромада лайк, коммент мекунед через ҳамон программа. аммо ботан. иҷада мебурад ки бото одам будиянд. ҳам одаманд, ҳам бот. ман блогерора камтара кам бошам мефаҳмам, барои ки худам дар ин соҳа 10 солум. барои ба ин қуллаҳо расидан ӯ солҳо вақти хичона сарф карданд, солҳо кӯшиш карданд ки ба ин қуллаҳо расанд. муҳим е фаҳмидан ки одамое ки дар тараву нек ва дигар блогерои машҳур обуна шудагиянд ва ё аккаунтҳои иёра ай гиво наёфтагиянд. сабаби обуна будани ӯо и контенте ки мекунанд, механдонанд, видеоҳои ҳаётӣ мекунанд, ияй на ин ки бо 3000 сомон ва ёра харидагиянд. меҳри подписчико бо ҳунари аслия пайдо мешавад, на ин ки ба розыгришҳо. хушбахтона меҳри ҳақиқии одама айни замон бо пул харидан намешавад ё ки мешавад. хиёл мекунед фақат ҳамин одамое ки машҳуранд гив мегзаронанд? не, дунёро пири ҷугӣ гирифтае. Barbaro ina ki massage. Assalomu alaykum birodarjon. Usulan ki xuba ki inshaalloh in video saati givay avval dunya var hamma kasa xushru prizot тамошо кунед. Салом алейкум подписчикои ман. Инак диви дер интизори ман сар шуд. аллоҳ бизанам, я видеоро дидам, ё 5000 ё 6000 подписчик дорам, мега гиви мо сар шид ай 4000 боло гарантия қатъӣ. беномус, гадои инстаграм, сиганои талбандои ёк даре шав 50 тон як камтар бихехта саҳар да пеши оина би як бачаи калон беномус муш бизани девол чапа меша мемири бири даҷо кор кунӣ то кая зиндагита пад ба киси мардум мебари чизе мардум ҳамита мея бо мерава талбанда. мақсади ин видео паззанӣ ва тӯҳмат кардани блогерон нестай. дар ин бора ягон кас гап намезанад ва бисёр одамо пулои хучона бефоида расход мекунанд. одамое ки нав блогер шудану мехоҳанд подписчикошона зиёд кунанд ё ин ки интернет-магазино мехоҳанд борошон ба савдо рава ва ё зарари калон мебинанд. баъд аз гузарондани гив 5-10 ҳазори одаме ки ба як азоб ҷамъ карда буданд ҳамора аз даст метаҳанд. ман мехостам як кори хуб кунам нисбати ӯ. ба фикри шумо блогерое ки гив мегузаронанд 100% призора дар победило метаҳанд ва умуман ҳамин розыгришҳо шумо боварӣ доред? ҳатман фикри ақидаотона дар комментария бинависед. агар ҳамин мавзӯъ интересни боша шумода, ман як видеои дига мекунам барои конкурсҳое ки дар YouTube мегзарад. вақте шумо билет мехаред, дар бораи анаҳо видео мекунам. ва дар охир ман як одама шумода тавсия метавонам ки гивош 100% честно мегзарад ва худам дар гивош иштирок мекунам. И смузия. шашиним гиви смузи призомон грандиознитар шидестай. Подаркача имрӯзаи мо
в честь 27 феврал 23 та пар наски. Барои ёра бридан чико кардан дар кора? Ягон каза подписаться кардан дар кор нест. Лайк форатон монен ё ки намонен. Неки як комментарий обязательно. 2 рӯз пас дар прямой эфир мо як каси шуморо интихоб мекунем. Инами 23 пар наскира шумо да подарка мекунем. Удачи!